ассалому алейкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова ва равои утики компанияи Фаберлики 1 рубл да омадагиай падарка. Инами 1 рубл да тухфа барои очам омад. Очамай Тоҷикистон барои ма овардаш. Анак нигоҳ кунем. ма бигем ки дар 32 соли ҳаётум нави хеле утика дидам. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. утика диден тамошобино. и хеле утик дар ягон ҷо нест. ида 100,000 ам буган камай. барое ки моментально як намуд ҳавор мекуна ки худат шок мешай. ассалому алейкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова ва равои утики компанияи Фаберлики 1 рубл да омадагиай падарка. Инами 1 рубл да тухфа барои очам омад. Очамай Тоҷикистон барои ма овардаш.